ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш пресс-конференсия Ислам Махачев ва Александр Волконовский дар турнири UFC 284 баргузор гардид ва мо тарҷумаи ин пресс-конференсияро барои шумо омода кардем. шумо боша моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунед. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. биёед оғоз мекунем ки якум савол дора. хозе марҳамат. савол ба чемпион Алекс Волконовский. пеш аз ҳама оиди ин дастгирӣ чӣ фикр дорӣ? ба Австралия баргаштан хеле хуб аст. ин чӣ зарзанда аст. ман сазоворам ки дар ин ҷо муҳориба гузаронам ба монанди дигар ҷангуарони Австралия ва албатта ки мухлисон сазовори турнир дар Австралиянд. намедонам ту дидӣ ё не? дирӯз Ислам баъди интервюи ту дар ESPN ки ту дар он ҷо гуфтӣ ки хандаро аз чеҳраи Ислам нест мекунӣ, ӯ дар ин суханҳои ту ҷавоб дода гуфт ки умедвор аст ки ту дар пресс-конференсия ҳамин гуна фаъол мемонӣ. ҳозир шумо ба якдигар наздикен. ба фикри ман ин аҷиб аст, чунки мо нияти ҷангидан дорем. чӣ мо ба чеҳраи якдигар зарба намезанем? ту гуфтӣ ки маро ба нокаут равон мекунӣ. ба назарам суханҳои ман ҳам ҳамон гуна аст. ман ба октагон барои ба чеҳраи ӯ зарба задан мебарам. боварӣ дорам ки ӯ низ ҳамин корро кардан мехоҳад ё ин ки гӯштин гирифтан мехоҳад. намедонам. Ислам, Алекс дар масофаи якчанд метр аз ту қарор дорад. оё ӯ ҳамон энергияи худро дошта тавонист ё не? намедонам. ҳозир энергияи ӯ каме дигар аст. аммо ташаккур. ӯ бояд ки ин энергияи худро нигоҳ дорад, чунки ба наздикӣ муҳориба аст. дар муҳорибаи гузашта ту фаворит будӣ. ту дар назди мухлисони худ ҷангидӣ. туро хуб пешвоз гирифтанд. дар ин ҷо мухлисон туро хуб қабул намекунанд. оиди ин чиз чӣ фикр дорӣ? ҳамааш хуб аст. ман ба Австралия барои ин одамо омадам ва фарқ надорад. вақте ки октагонро маҳкам мекунанд, одамо танҳо тамошо мекунанд ва шумо бачаҳо ғамгин мешавед. бахшиш, аммо ҳамин гуна мешавад. Ислам, ҳозир одамо гуфта истоданд ки ғалаба дар муҳориба зидди ту ба Алекс бисёр чизҳо медиҳад. ту медонӣ ки чӣ қадар сахтӣ. агар ки ӯ туро шикаст дода тавонад, ӯ бузургтарин ҷангуар дар ҳама замон шуда метавонад ё не? ин чиз ғайриимкон аст, чунки ман чемпионам ва мо дар вазни сабук меҷангем. ин вазни ӯ нест. дар ин ҷо қувваи дигар аст. ин вазни дигар аст ва ман ӯро мезанам ба осонӣ. савол ба ҷош, дар варақ муҳорибаи шумо ин бокси ту зидди кикбоксинги ӯст. ба фикри ту ҳамин гуна аст ё ин ки ту дар ҳама мавқеъ бо ӯ қувваозмоӣ карда метавонӣ? бале, албатта ки ман дар ҳама мавқеъ ҷангида метавонам. ин MMA аст. ман фикр мекунам ки дар бокс ман аз ӯ дида зуртарам. аяир боша шояд ки дар кикбоксинг ё ин ки дар тэквондо зуртар аст. аммо ман барои ғалаба ҳама чизро дорам. шумо хеле чизҳоро дидагӣ нестен. пагоҳ шуморо шоҳи олиҷаноб интизор аст. савол ба Яир. ба фикри ту ҷош пурра барои ту омода шуда тавонист, дар ҳоле ки стили ту ғайриоддӣ аст? ман фикр мекунам ки айни замон ин намуди варзиш сахт пешрафта истодааст ва ҳама барои ҳама омода аст. барои ҳамин ҳама гап дар он аст ки кадоме аз мо рӯзи якшанбе ин ғалабаро бисёртар мехоҳад. ман медонам ки ӯ барои бо ман ҷангидан тайёр аст. ман барои бо ӯ ҷангидан тайёрам. ин шахсон низ омодаанд ки зидди якдигар ҷанганд. аз ҳамин сабаб ин муҳорибаҳои олиҷаноб мешавад ва барои ҳамин омода бошен. савол ба ту Ислам. ин ҳафта мураббии Алекс оид ба греплинг Грег Ҷонс гуфт ки ту аз усули хилхук сахт метарсӣ. шояд барои оне ки дар самбо ин усул на он қадар машҳур аст. фикрҳои худро дар ин бора мегуфтӣ? ин гуна нест. ӯ барои омодагии худ ҷитсерҳоро овард, аммо ин тамоман дигар аст. ин кор дар ҷуҷитсу намешавад. ин чиз фишор дар MMA дар замин мешавад.
ӯ ҳис кард, ки Грег Ҷонс ӯро дар замин идора карда наметонад, аммо бозии ма дигар аст. саволи ма ба Алекс Волкановский дар наворҳои UFC Ислам гуфт, ки ту корҳои Чарлз Оливейраро такрор карда истодаӣ. Вақте ки Оливейра гӯштингири эрониро даъват кард ва ӯ бовар кард, ки дар гӯштин бо Ислам қувваозмоӣ карда метавонад, аммо дар муҳориба ӯ ягон кор карда натавонист. Гӯй, ки фарқияти омодагии ту аз омодагии Оливейра ва дигар рақибони Ислам дар чист? медонӣ, ман намедонам, ки онҳо чӣ кор карда буданд. Барои ҳамин дар ин бора ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, аммо ман медонам, ки ҳамаи кори даркориро кардам. Ман дар замин танҳо барои галочка тамрин накардам. Ман корҳои махсусро мекунам. мо ӯро омӯхтем. Ту бояд рақибро эҳтиром кунӣ, то ин ки тарафҳои сахти ӯро баҳо диҳӣ. Аммо ба назар чунин мерасад, гӯё ки ӯ маро ҳамчун рақиб эҳтиром намекунад. фикр мекунад, ки маро ба осонӣ мезанад. Лекин умедворам, ки ӯ ба монанди ман хуб омода шудааст, чунки дар чунин муҳорибаҳо ин чиз муҳим аст. ин муҳориба байни ду беҳтаринҳост ва ман исбот мекунам, ки ман беҳтаринам. ман сазовори рақами 1 паунд фур паундам. Ислам, ту Алексро ҳамчун рақиб эҳтиром мекунӣ? албатта эҳтиром мекунам. ҳозир ӯ рақами паунд фур паунд аст, аммо бисёри одамон мегӯянд, ки Ислам айни замон беҳтарин ҷангвари ҷаҳон аст ва рӯзи якшанбе ман нишон медиҳам, ки барои чӣ одамо ин гуна фикр мекунанд. ва боз як савол. дирӯз Александр гуфт, ки нияти ӯро ба нокаут равон кардан барои ту риск аст. гӯй, ки чунин риск кардан дуруст аст, дар ҳоле ки мо дидем, ки чӣ гуна ҷангварон ба монанди Камару Усман ин корро кардан мехостанд ва дар натиҷа бой доданд. медонӣ, ин ҳадафи ман аст, чунки Алекс зарбазани сахт аст ва ман ӯро дар стойка ба нокаут равон кардан мехоҳам, то ин ки ҷои ӯро гирифта шоҳи паунд фур паунд шавам. фарқияти Алекс аз дигар рақибони ту дар чист? медонӣ, Алекс бақувват аст. Алекс дар ҳама мавқеъ хуб аст, аммо сатҳи ма дигар аст. стили ма тамоман дигар аст. ман ба монанди рақибони пешинаи ӯ нестам. ман ба монанди зомби нестам. ман беҳуда ба пеш намерам. ман ба монанди Холлоуэй аз пушти ӯ намедавам. ман нақшаи худро дорам ва доимо аз рӯи нақшаи худ кор мекунам ва рақибони худро фавран шикаст медиҳам. дирӯз дар медиа Ислам гуфт, ки нақшаи туро ба нокаут равон карданро дорад, яъне гӯштӣ намегирад. оё ту ба ӯ бовар мекунӣ, ки дар ин муҳориба ӯ гӯштӣ намегирад? медонӣ, ӯ ҷангвари хеле хуб аст. ӯ чемпион аст, барое ки ҳамаи корро хуб мекунад. чӣ гунае ки ӯ гуфт ӯ ҷангвари ММА аст ва ӯ риски бенатиҷа намекунад. мо медонем, ки ӯ дар куҷо сахт аст, дар куҷо ӯ ҷангидан мехоҳад. мо медонем, ки ман дар куҷо ҷангидан мехоҳам. барои ҳамин ман фикр мекунам, ки ӯ маро афтондан мехоҳад, аммо ин кори осон намешавад. барои ҳамин ӯ маҷбур мешавад, ки бо ман дар стойка ҷангад. лекин ба ин нигоҳ нокарда, ӯ боақл ва ҷангвари ҳаматарафа аст. ӯ текдаун гузаронидан мехоҳад ва ӯ дар ин кор хеле хуб аст. аз ҳамин сабаб ман бояд, ки барои ҳамаи кор омода бошам ва ман танҳо кори худро мекунам. Александр, агар ки Ислам туро ба усул гирад ва ту имконияти халос хӯрдан надошта бошӣ, ту чиро интихоб мекунӣ? беҳуш шудан, ё ин ки иҷозат медиҳӣ, ки дасти туро шикана, ё ин ки таслим мешавӣ? ҳей бачаҳо, ба ӯ ҳамла кунен, ӯ маро танқид карда истодааст. ман ин гуна ҷавоб медиҳам. ӯ мегӯяд, ки дар дигар сатҳ аст, аммо оиди сабмишинҳо, ман дар ин чиз бо яке аз беҳтарин греплерҳои ҷаҳон дар давоми 16 ҳафта кор кардам. шахсе, ки аз ӯ дида калонтар ва бақувваттар аст, маро дар чунин ҳолатҳо гузошт. яке аз беҳтарин ҷитсерҳои ҷаҳон ва фикр кардан, ки ман барои ин чиз омода нестам, ин беақлӣ аст. барои ҳамин ман таслим намешам, ман беҳуш намешам, ман раҳоӣ меёбам ва ӯро мезанам. тамом. акнун савол ба Русӣ ба Ислам Махачев. Ислам, ту хеле кам зарба сар медиҳӣ. ростӣ ман ҳатто дар ёд надорам, ки кай охирон маротиба ягон ҷои ту чок шуда буд. гӯй, ки ту кай охирон маротиба хуни худро дида будӣ ва ин кор дар тамрин рух медиҳа ё не? ман дар ёд надорам, кӯтоҳ карда мегӯм, ёд надорам. танҳо ина дар дастам захм аст. савол ба Ислам. Ислам, муҳорибаи дар пеш истода ва якду муҳорибаи дигар чӣ қадар барои ту муҳим аст, ки аз сояи Ҳабиб бароӣ? ман дар ин бора фикр намекунам. медонӣ, ин орзуи ҳамаи ҷангварони ММА аст.
рақами 1 паунд фур паунд шудам. Ман танҳо оиди ана ҳамин чиз фикр мекунам ва ман ин корро мекунам.